Дар Туркия маош чӣ қадар аст? Масъалаи ҳуҷҷат чӣ хел шуд ва чӣ хел виза гирифта равем? ва ҳамагӣ салому алайкум дӯстони азиз, дар каналро гузар қарор доред. Шахсоне ки бори аввал аст канали моро тамошо карда истоданд, ин канал канали сайру сайёҳатҳо ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ аст. Дар бораи масъалаи ҳуҷҷатҳо, масъалаи кор ва зиндагӣ дар Туркия ва оиди забономӯзӣ бисёр видеоҳо хоҳем кард. Хуш омадед дӯстони азиз ба ин видео. Дӯстони азиз, дар ин видео мехоҳам ки дар бораи нархи маош, дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ ва тарзи зиндагӣ дар Туркия ва инчунин тарзи гирифтани виза ба шумо маълумоти пурра диҳам. Яъне ки ин видеои мо каме дароз мешавад, ба хотири он ки пурра мехоҳам ҳамаашро якто ба якто фаҳмонам. Аввал сар мекунем аз виза. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аз 20 апрел ҷумҳурии Туркия барои шаҳрвандони Тоҷикистон виза ҷорӣ кард. Яъне ки акнун шаҳрвандони Тоҷикистон бе виза ба Туркия рафта наметавонанд. Чӣ хел бояд виза гирем? Виза, дӯстони азиз, дар муддати 30 то 40 рӯз визаи шумо тайёр мешавад. Аввал ба посолство ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод мекунед тавассути ягон ширкатҳое ки виза толиб мекунанд. вақте ки аз посолство шумо навбат мегиред, навбати шумо 20 рӯз пас меояд, 20 рӯз ё ин ки 25 рӯз пас меояд. баъд вақте ки шуморо ба посолство ҷиғ мезананд, меравед, собеседование мегузаред. баъд аз он баъди 10 рӯз визаи шумо омода мешавад. ҳамагӣ 30 ё 40 рӯз вақт мегирад, визаи шумо тайёр мешавад. баъд шумо ба Туркия меравед. вақте ки ба Туркия рафтед, дӯстони азиз, кадом ҳуҷҷатҳо лозим мешавад? аввалаш ин ки муддате ки он визае ки $60 мегиред, муддаташ 3 моҳ аст. ин ҳам визаи туристӣ ба ҳисоб меравад. бо виза меравед, 3 моҳ гаштугузор мекунед, кор ва зиндагӣ мекунед. албатта кор ҳам кунед, нелегал ҳисоб мехӯрад, чунки шумо ҳамчун турист меравед. дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ виза кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст, нархаш чӣ қадар аст, ҳамаашро фаҳмонда гузаштем. дар умум гуфта мегузарем, нархи виза таги $100 меравад. яъне ки бо тамоми хароҷотҳояш ҳуҷҷатҳоро тайёр мекунеду баъд ба посолство пешниҳод мекунед. таги $100. баъзе саволҳо мешаванд аз тарафи бардорони мо ки ғайр аз ҳамин 3 моҳ дигар ягон роҳаш ҳаст ки бисёртар рисем, 1 сол 2 сол бисёртар рисем. бале бардорони азиз, як роҳаш аст. онҳо кимлик мекарданд ки аз аввал, ҳозир намекунанд, қариб ки намекунанд. баъзе ҳолатҳо аз 100 кас 2 ё 3 кас соҳиби кимлик мешавад. албатта шахсан ине ки аввал дар солҳои 2020 то 2021 кимлик карда буданд, онҳо метавонанд ки кимликҳои худашонро продлит кунанд. вале аз соли 2024 дигар инҷониб кимлик намедиҳанд ба ҳеҷ кас. медиҳанд дар баъзе ҳолатҳо мешавад аз 100 кас 2 ё 3 кас кимлик гирифта метавонанд. як роҳи дигараш аст, яъне ки визаи студентӣ мекунед. ҳамчун донишҷӯ дар он ҷо гаштугузор мекунед. 1 сол 2 сол, 1 сола 2 сола мешавад, яъне ки ҳамон визаи донишҷӯи шумо. баъд шояд ки тавассути он шумо метавонед ки ВНЖ худро ҳам туғӣ кунед, дар давлати Туркия муддати 3 сол 5 сол гаштугузор кунед. дӯстони азиз, оиди нархи маош агар гуфта гузарем, ман маошро гуфта мегузарам. баъзе бардорони мо мегӯянд ки Россия аз Туркия хубтар асту дигар. аҳволи Россия ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки муҳоҷирон чӣ ҳол доранд дар Россия. ман гуфта мегузарам маошҳоро, шумо худатон як муқоиса мекунед, кадомаш беҳтар аст. маош чӣ қадар буд? вақте ки ман соли 2023-ро мисол мекунем аз таҷрибаи худ, дар ресторан агар кор кунед дар соли 2023, ин маоши соли 2023 $600-650 мегирифтед. албатта ки агар якчанд забонҳои хориҷиро донед, хуб чанд сола таҷрибаи корӣ дошта бошед, дар ресторан метавонед ки ҳатто $1000-1200 кор кунед дар як моҳ. яъне ки вақте ки $650 мегирифтем, дар он вақт 600 лира медоданд. 600 лира медоданд. баъзан нархҳоро ман бо лира мегӯям. худатон дар Google ё Яндекс метавонед ки курсро бо сомонӣ ё ки доллар бинед. 600 лира мегирифтам. баъд ҳам кардан дар охири соли 2023 600 750 шуд, наздики 800 рафт. 800 лира шуд гӯем агар.
ки ин маош наздик мешавад ба $700. ҳозир бошад дӯстони азиз, ҳамон $650 ки медоданд ҳозир 1000 шуд. акнун маошҳо аз $800 ками кам, $800 ками кам сар мешавад 1200 лира. яъне ки $1000 мо агар ки ба доллар гӯем қариби $30 дар як рӯз $1000 медиҳанд ба шумо. дар ресторан оддӣ коргар шуда кор мекунед. агар ки официанти калон мешавам гӯед 1500 то $1800 метавонед кор кунед. яъне ки наздики $50 метавонед кор кунед. агар ки оддӣ забони туркиё дар дараҷаи ҳамин гуфтори кӯчагӣ донед ки ба шумо хеле осон мешавад кор кардан, метавонед ки $30 дар як рӯз кор кунед. $30 агар ки 30 рӯз кор кунед, худаш наздик ба $900 мешавад. хуб ба тарзи средни гирем агар $820-850 шумо озод кор кардан метавонед дар ресторану ҳамин ҷойҳое ки албатта ресторанҳо ҳам фарқ мекунад. дар ресторанҳое ки дар ҷои туристӣ ҷойгир аст маош баланд мешавад, аммо дар ресторанҳое ки дар як кунҷи кӯча ё ки дар як ҷое ки одамони маҳаллӣ мегарданд, дар он ҷо маош пасттар аст. $700-750 аст. дар дигар ҷойҳои туристӣ бошад $800-850. хуб албатта ғайри ресторан боз дигар корҳо ҳам ҳаст. текстил аст, мағоза аст, яъне ки поясофурӯшӣ, либосфурӯшӣ, боз мевачева мефурӯшанд баъзеҳо ҳастанд. боз ҳамон корҳои ресторанро ҳам гирем, боз ҳастанд сохтмон, вале тавсия намедиҳам корҳои сохтмониро, чунки хело бисёр ва вазбин кор мефармонанд. албатта маошаш агар ки ресторан $1000 бошад, аз сохтмон $1300-1500 мешавад. худатон ба доллар гардонед, хуб мешавад. $1000 агар ки чӣ хеле ки гуфтем $820-850 шумо метавонед кор кунед. дигар текстилу дигар ҷойҳо бошад. албатта текстил коргари оддӣ ба коргари оддӣ маоши хеле кам медиҳанд. $700-720-750 метавонед дар текстил кор кунед. албатта 3 моҳ 4 моҳ кор мекунед, баъд метавонед ки $800 ҳатто $850 ҳам аз текстил кор кунед. яъне ки агар ки ҳама инро муқоиса кунем $800 ҳам гирем, $800 бо рубл ё бо доллар метавонед ки дар Google бинед. $800 зиёда аз 8000 сомон. ба фикри ман ин кофӣ аст. агар ки дар ресторан кор кунед, як фишкаи дигараш ҳамин аст ки 3 вақт хӯрок мехӯред аз ресторан, ягон қер расход намешавад. албатта расход гуфтем квартира аст. квартирао ба тарзи максималӣ мегирем $90-100 барои як кас. $90-100 барои як кас. дар соли 2023 ин нарх $55-60 буд. албатта ки зиёд шуд. метавонед ки ҳатто $75-80 ҳам ёбед. ба тарзи максималӣ мегирем. ҳамон бо 3-4 кас зиндагӣ мекунед. ба тарзи максималӣ дар як квартираи люкстар $100 мегирем. хуб $100 агар ки ба квартира расход кунед, албатта ин $100 бо ҳамон расходҳое ки ягон чойпой, ягон чӣ мекунед дар ҳамон квартира бо ҳамон ҳисоб мешавад. бо фатураҳо, яъне ки ҳамон электричеству, пули обу, пули мусору дигарош $100 гирем. агар аз $800 $100 минус мекунем, $700 тоза. агар ки албатта забонро донед, кор ёфта мешавад. агар ки кор ёбед, ҳамин қадар имконияташ ҳаст кор кардан. хуб марҳамат, худатон метавонед ки бо Русия ё дигар давлатҳо муқоиса кунед. албатта ки аҳвол дар Россияву дар Туркия фарқ мекунад. аввалаш ин ки давлати мусулмонӣ аст Туркия. чӣ хеле ки дар Россия муҳоҷиронро таҳқир мекунанд, он хеле таҳқиру озор нест. инсон қадр дорад. намегӯям ки тоҷик аст, ҳамчун як халқи паст нигоҳ намекунанду каме хуб муносибат мекунанд. боз тарафҳои дигар хубияш ҳам ҳаст. гӯшти хуб несту дигар чизҳо нест, чизҳои безеб. хуб
худатон метавонед ки муқоиса кунед. Дар бораи виза гуфтем, ҳуҷҷатҳояш гуфтем, дар бораи нархи маош ки аз ҳама асосӣ буд, инро ҳам фаҳмондем. хуб дӯстони азиз, баъзе гуфтаҳо рафта истодааст ки дар соли 2025 маош хело баланд мешавад. албатта дар бораи ин наздик ба соли 2025 шавад, ҳамин гуфтаҳо тасдиқ шавад, баъд ман ҳам ба шумо ин хабарро мерасонам ки чӣ қадар мешавад. Аниқа шавад агар баъд ба шумо мерасонам. хуб дӯстони азиз, дар канал подписатсия кунед, агар ки бори аввал бошад, видеои моро дастгирӣ кунед то ин ки дигар видеои хубтар ҳам барорем. дӯстони азиз, мо як дар лентаи шорт, яъне ки видеои кӯтоҳ, мо ҳар рӯз видео рафта истодаем. Видео яъне ки 5 луғати туркӣ бо ҳар ҳарфи алифбои туркӣ, 28 ҳарф бошад, бо 28 ҳарф 5 таи луғат ҳар рӯз рафта истодаем. марҳамат, тамошо кунед, шахсоне ки мехоҳед забони туркиро омӯзед. дӯстони азиз, барои диққататон, барои тамошо ташаккур. боқӣ дар амони худо бошед. Паноҳатон ба худо.